ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Майкл Биспинг гуфт ки барои баргаштани Конор Макгрегор ки рақиби хуб шуда метавонад. Биёин суханҳои Биспингро гӯш мекунем. фикр мекунем ки Тони Фергюсон барои ӯ рақиби беҳтарин мешуд. рости гап вақтҳои охир корҳои Тони Фергюсон на он қадар хуб рафта истодаанд, аммо ин суханҳоро оиди Конор Макгрегор низ гуфта мешавад. барои ҳамин ин гуна муҳориба маънои хуб дорад. ма фикр мекунем ки ин муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд. муҳорибаи беҳтарин барои мухлисон мешавад. Тони Фергюсон ба монанди пешина ҷангвари дӯстдоштаи онҳост, гуфтааст Биспинг. хотиррасон мекунем ки Тони Фергюсон 3 мағлубияти пайдарҳам дорад, а Конор Макгрегор бошад 2 мағлубияти пайдарҳам. ва боз як факти аҷиб ин аст ки дӯстон, Конор Макгрегор дар вазни сабук танҳо як касро задааст. ин ҷангвар Эдди Альварес буд ва ин ғалабаи Макгрегор дар вазни сабук соли 2016 буд. баъд аз он Конор Макгрегор як ғалабаи дигар дар вазни ниммиёна дар муҳориба зидди Ковбой Серона ба даст оварда буд. Фергюсон бошад то ин мағлубиятҳои худ 12 ғалабаи пайдарҳам дошт. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон муҳорибаи Тони Фергюсон ва Конор Макгрегор маънои хеле хуб дорад. ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад? метавонем фикротона нависен. даҳум рақами рейтинги UFC дар вазни ниммиёна Билол Муҳаммад баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Стивен Томпсон эълон карда гуфт ки бояд ӯ бо чемпион Камару Усман муҳориба гузаронад. биёин суханҳои Муҳаммадро гӯш мекунем. ғалабаҳои пайдарҳами ма ба монанди ғалабаҳои пайдарҳами Леон Эдвардс аст, аммо ӯ аллакай як маротиба дар муҳориба зидди Камару Усман шикаст хӯрдааст. бас аз ҳамаи ин реваншҳо, биёин ҳамаи ин реваншҳоро бас мекунем. Камару 2 маротиба Колби Ковингтонро зад, 2 маротиба Хорхе Масвидалро зад. бас аст. Усман бояд бо хуни нав вохӯра, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад рекорди 23 дорад ва айни замон ӯ 6 ғалабаи пайдарҳам дошта дар рейтинги вазни ниммиёна ҷойи даҳумро ишғол мекунад. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки дар соли 2022 кадом муҳорибаро аз ҳама зиёд интизор аст. биёин суханҳои Вайтро гӯш мекунем. Сирил Ган зидди Фрэнсис Нгану. ин муҳорибаро ма бесаброна интизорам. дар қафас 2 ҷангвари калони сахти вазни вазнин вомехӯранд, ки дар беҳтарин қуллаи карьераи худ қарор доранд. яке аз онҳо ҷангвари чолок ва техникие ҳаст, ки дар пойҳо хуб ҳаракат мекунад. а дуюме аз онҳо боша аз ҳама зарбаи сахт дар рӯи ҷаҳон дорад. барои ҳамин аз чунин муҳориба дида муҳорибаи беҳтар нест, гуфтааст Вайт. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Фрэнсис Нгану ва довталаб Сирил Ган аллакай рӯзи 22 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. ҳамчунин Дана Вайт оиди муҳорибаи чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ва чемпиони ҳозираи вазни сабук Чарлз Оливера фикроша баён кард. баъзе шахсҳо ба ман мегӯянд ки ман боз як маротибаи дигар кӯшиш карда Ҳабибро ба қафас баргардонам, аммо ӯ карьерашро ба анҷом расондааст. фикр мекунем ки ӯ дигар ба муҳорибаҳо намебарояд. ӯ роҳи шахсии худро оғоз кард. ӯ ҷангидан намехоҳад. ӯ падари худро аз даст дод. падараш барои Ҳабиб қувваи пешбаранда буд. ӯ ба Ҳабиб мегуфт ки биё ин кор ё он корро мекунем ва Ҳабиб ҳамон корро мекард. ҳозир ин чиз нест. барои ҳамин ман боварӣ надорам ки ӯ боз муҳориба мегузаронад, гуфтааст Вайт. дӯстон, агар ин муҳориба баргузор мегардид, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонист? метавонем фикротона нависен. чунки дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Оливера ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хеле сахт аст. Ҳабиб Дастин Порьеро дар мобайни 3-ум раунд шикаст дод ва Оливера боша ҳамон усулро истифода бурда, аммо дар аввали 3-ум раунд Порьеро шикаст дод. барои ҳамин дӯстон, фикротона нависен ки кӣ ғолиб шуда метавонист, агар ки чунин муҳориба баргузор мегардид. дар канал обуна шавен то бозидид хонободи сарбаланд бошен.